ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. боз имконият фаро расид ки муоиди хабарҳои ҷиноятӣ ва фаъолияти милитсияи суғд ба шумо маълумот диҳем. дар барномаи имрӯза баъзе аз кирдорҳои ҷиноятиро манзур медорем ки бо оқибатҳои нороҳаткунанда ба ҷомеа таъсири манфӣ гузоштанд. имрӯз дар барнома тамошо кунед. пешсудшуда 11 кило бангдонаро ба фурӯш баровард. марде ки қасдона зану фарзандашро бо автомашина пахш намуд, ҷазо гирифт. чорводуздон дар ноҳияи Ҷабборрасулов ва шаҳри Конибодон ба даст афтоданд. Xonobod burdim to Xonobodda mondagishwa in fortirkati gavzada xudosh bozorba darovarda 7000 ba furoxt است. дар Хуҷанд 7 нафар ҷавон барои монеъ шудан ба кори милитсия ва авбошӣ гурӯҳӣ ҳабс шуданд. Баъд байни шумо ва кормандони милитсия чӣ ҳодиса рух дод? гурез ондед аз дасти милисо. медонистед ки кормандони милитсия зимни иҷрои вазифаи хизматӣ ҳастанд? онҳо худшонро муаррифӣ карданд ки милисия ҳастанд? шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. ба тафсилоти гузоришҳо таваҷҷӯҳ кунед. шуҳрат Пулотов, сокини 37-солаи шаҳри Хуҷанд, санаи 17 марти соли ҷорӣ дидаву дониста ҷинояти қасдонаи одамкуширо содир намуда, бо истифода аз нақлиёти сабукрав собиқ ҳамсар ва фарзанди ноболиғашро зада пахш мекунад. дар натиҷаи ин ҳаракати ҷиноятӣ зан дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида, фарзанд ҷароҳати ҷисмонӣ мебардорад. мақомоти прокуратураи шаҳри Хуҷанд дар асоси ду модда 117 ва 104 кодекси ҷиноятӣ тафтишоти пешакиро ба охир расонид ва ҳафтаи равон суд Шуҳрат Пулотовро ба муҳлати 20 сол аз озодӣ маҳрум намуд. таҷрибаи талхи ҳаётӣ нишон медиҳад ки муноқишаҳои оилавӣ на ҳамавақт бо роҳи муросо ва ҳамдигарфаҳмӣ хотима меёбанд. ҳодисаи ҷиноятиеро манзур медорем ки оқибат ба марги зан аз ҷониби шавҳар бо усули ғайримуқаррарӣ содир шудааст. шаҳрванд Пулотов Шуҳрат Шарифҷонович, соли таваллудаш 1983, зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд, бо истифода аз сабукрави тамғаи Opel Vectra дар ҳудуди роҳи нақлиётгарди маҳаллаи 8-уми шаҳри Хуҷанд ҳамсар ва як нафар фарзанди ноболиғашро қасдан дидаву дониста ки автомашина манбаи хатари бузург ба ҳаёту саломатии онҳост, пахш намудааст. дар натиҷа ҳамсари 34-солааш модари 4 фарзанд дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида, фарзанд ҷароҳати ҷисмонӣ мебардорад. бо автомашина ҳамсар ва фарзандашро пахш намуда, фарзандаш ба канори роҳ афтида, ҳамсараш бошад дар таги автомашина дар мемонад. номбурда дидаю дониста ки ҳамсараш дар таги автомашина дар монда, автомашина манбаи хатар ба ҳаёти инсон ҳисоб мешавад. боз ҳаракати воситаи нақлиётро идома дода, ҳамсарашро тахминан 15-16 метр ва бо воситаи автомашина кашола карда, дар натиҷа бардошти ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. ҷинояти бераҳмона аз номуросоӣ бар давоми оиладорӣ сарчашма мегирад. Пулотов соли 2003 бо ҳамсараш Шоира Ғаниева оиладор гашта аз зиндагии муштарак соҳиби 4 фарзанд гардида бошанд ҳам тавре тафтишоти пешакӣ муайян намуд, на якбору дубор байни ҳам муноқиша карданду зан мавриди латукуб қарор гирифтааст. авҷи номуросоиҳо то ба ҳадде расид ки ҳамсар тарки хонадорӣ бо Шуҳрат Пулотовро ихтиёр намуд. чун усули зӯровариҳо дигар кор надод, шавҳар амалеро иҷро кард ки ӯро ҳамчун одамкуш муаррифӣ сохт. дар маҷмӯъ Пулотов Шуҳрат Шарифбоевич, ки худ дорои маълумоти олӣ бо ихтисоси ҳуқуқшиносӣ мебошад, бо кирдорҳои қасдона ҷиноятҳои дар моддаи 117 азобу уқубат ва 104 қисми 2 кодекси ҷиноятӣ одамкушӣ бо бераҳмии махсусро содир намуд. прокуратураи шаҳри Хуҷанд ҳодисаи мазкурро тафтиш намуда, зимни тафтиши пешакӣ тасдиқ кард ки содиркунандаи ҷиноят дар ҳолати мукаллафию солимӣ ҳамсарашро аз ҳаёт маҳрум сохтааст. баъди анҷоми тафтиши пешакӣ ҳафтаи гузашта суди вилояти Суғд Шуҳрат Пулотовро гунаҳгор ва ба муҳлати 20 сол аз озодӣ маҳрум намуд. амалиёти оперативӣ бо барор ба кормандони шуъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд имкон дод 11 кило 60 грамм воситаи нашадори бангдонаро аз муомилот боз доранд. дар ҷинояти мазкур Машраф Зоҳидов, сокини шаҳри Исфара, гумонбар дониста мешавад ки
гузаштаи доғдоркунандаи ҷиноятӣ дорад. Айниқтараш 3 маротиба барои дуздӣ суд шудааст. воситаи нашадор дар кадом намуде ки набошад афзункунандаи дарду ранҷ ва оқибати он ҳамеша нороҳатӣ буду ҳаст ва хоҳад монд. коркарди ахбороти оперативӣ кормандони шуъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддирӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд боз чеҳраи нафареро бепардасохт ки иқдоми ба фурӯш баровардани воситаи нашадорро ҳадаф қарор дода буд. шаҳрванд Зоҳидов Машраф Решабоевич соли таваллудаш 1970 истиқоматкунандаи маҳаллаи Лангари шаҳри Исфара ки қаблан 3 маротиба барои содир намудани ҷинояти дуздӣ суд шудааст, ин навбат пайроҳаи доғдоркунандаи нашаҷалобиро барои зиндагии муфтхӯрона интихоб намуда 11 килои 60 грамм воситаи нашадори намуди бангдонаро ба муомилот бароварда нишуд ки ҳаракатҳои ҷиноятӣ аз назари милитсия пинҳон намонд. коркардҳои оперативӣ нисбати гумонбаршуда Зоҳидов дар ҳудуди шаҳрҳои Хуҷанд ва Исфара амалӣ карда шуда, нақшаву ниятҳои ҷиноятии ӯ ки метавонист ба саломатии аҳолӣ зарба занад, пешгирӣ карда шуд. мухаддарот ҳангоми ба фурӯш баровардан мусодира шуда, ҳамчун далели шайъӣ гуноҳи нашаҷалобии Зоҳидовро тасдиқ мекунад. айни ҳол аз рӯи ҳодиса бо моддаи 200 қисми 3 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, барои муайян кардани ҳаммаслакони гумонбаршуда чорабинҳои иловагии оперативию тафтишотӣ ба роҳ монда шудааст ки эҳтимол дар алоқамандӣ ба ҷинояти мазкур боз чанд ному насаб дар парванда сабт шавад. содир намудани ҳаракатҳои авбошонаи гурӯҳӣ дар ҳудуди маҳаллаи 12-уми шаҳри Хуҷанд сабаб шуд ки нисбати 7 нафар ҷавони аз 19 то 22 солаи сокини шаҳри Хуҷанд барои истифодаи зӯроварӣ ва таҳқири кормандони милитсия ҳамчунин дағалона вайрон намудани тартиботи ҷамъиятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шавад. ҳодисаи ҷиноятӣ ҳангоме содир шудааст ки кормандони милитсия вазифаи хизматияшонро иҷро намуда 1 нафар ҷинояткори ҷустуҷӯшавандаро боздошт мекарданд. авбошии гурӯҳӣ ва истифодаи зӯроварӣ ба муқобили намояндаи ҳокимият ва таҳқири намояндаи ҳокимият сабаб шуд ки нисбати 7 нафар ҷавони аз 19 то 22 сола сокинони маҳаллаҳои 12 ва 13 шаҳри Хуҷанд тибқи талаботи 3 модда 237, 328 ва 330 кодекси ҷиноятии парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шавад. айниқтараш гумонбаршудаҳо ба кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Гулистон ки ҷинояткори расман ҷустуҷӯшаванда Саидов Саид Олимхон Қосимович соли таваллудаш 2001 истиқоматкунандаи Хуҷандро ки барои содир намудани ҷинояти дар моддаи 200 кодекси ҷиноятӣ пешбинишуда муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор дар Ковтуков қарор дошт, дунболагирӣ карда дар суроғаи муваққатии истиқоматиаш воқеъ дар маҳаллаи 12-уми шаҳри Хуҷанд боздошт намуданӣ мешаванд ки рафиқонаш ба иҷрои вазифаи хизматии кормандони милитсия монегӣ мекунанд. ҳодисаи ҷиноятӣ дар саҳни бинои рақами 3 маҳаллаи 12-уми шаҳри Хуҷанд ки Ковтуков шаванда Саидов онҷо пинҳон мешуд ва баъди боздошти ӯ ба вуқӯъ пайваст. ин дар ҳолест ки кормандони милитсия худро муаррифӣ карда барои чӣ боздошт шудани дастгиршударо ба рафиқонаш фаҳмониданд. аммо ҷавонони он замон мағруру ин замон паршикаста аз ҳиссиёти авбошӣ ба 3 нафар намояндаи ҳокимият муқобилияти ҷисмонӣ нишон дода Ковтуков шавандаро мегурезонанд. гурезондед аз расмени суд. медонистед ки кормандони милитсия зимни иҷрои вазифаи хизматӣ ҳастанд. онҳо худшонро муаррифӣ карданд ки милитсия ҳастанд. дар доираи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ шахсияти иштирокчиёни ҳодиса муайян ва боздошт шуданд. тафтишоти ҳодисаи мазкурро мақомоти прокуратураи вилояти Суғд пеш мебарад. дар доираи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯи милитсияи ноҳияи Ҷабор Расулов пеши роҳи чорводуздиҳоро гирифта чеҳраи нафареро бепардасохт ки аввал чорвои падарашро дуздида, баъдан ба молу чорвои ҳамсоя ва ҳамдиҳагон дастдарозӣ намудааст. Рустам Абдурахмонови 24 сола сокини шаҳраки Меҳрободи ноҳияи Ҷабор Расулов дар силсила дуздиҳо гумонбар аст ки аз моҳи июл то даҳаи аввали моҳи август аз чапдастиҳояш шаҳрвандон зарар диданд.
милитсияи ноҳияи ҷаббор расулов бо боздошти як нафари сокини маҳаллӣ шаҳрванд абдурахмонов рустам хайруллоевич соли таваллудаш 1996 истиқоматкунандаи шаҳраки меҳрободи ноҳияи ҷаббор расулов ки дар содир намудани силсиладуздиҳо гумонбар аст тавонист ба идомаи ҳаракатҳои ба ҷомеа хавфнок нуқта гузорад. тасарруфи молу чорво аз чарогоҳ ва заминҳои саҳроӣ шеваи асосии дуздиҳоро ташкил медиҳад ки сокинони ҷамоати деҳоти ҳаёти нав ва ғулакандози ноҳияи ҷаббор расулов зарар диданд. гумонбаршаванда абдурахмонов рустам шабона ба сари заминҳои иҷоравии сокинони ҷамоати деҳоти ғулакандози ноҳияи ҷаббор расулов ҳозир гашта аз он ҷо молҳои калони шохторро тасарруф намуда тавассути автомошини тамғаи лабо ва молбозори ноҳияи спитамен интиқол дода онҳоро ба фурӯш бароварда маблағҳои ба даст овардаашро ба манфиати шахсии худ истифода мебурд. аз 6 ҳолати дуздие ки милитсия ба гумонбаршуда нисбат медиҳад 3 ҳолати он чорводуздӣ буда рустам абдурахмонов 5 сар моли калони шохдори шаҳрвандон аз ҷумла 1 сар гови падарашро дуздидааст. ҷабрдидаҳои ҷиноят замоне моли худро аз даст доданд ки чорво дар саҳро шабона беназорат меистод. пайти муносиб ба кажрафториҳо замина гузошт. рустам абдурахмонов аввал як адад гови падарашро дуздида фурӯхта баъдан ба моли бегонаҳо дастдарозӣ кардааст. фаррух шокиров аз ҷабрдидагонест ки 2 сар моли калони шохдори ӯро дуздиданд. гови ман ҳар рӯз ҳаминҷо мебаста, шабрӯз ҳаминҷо меиста. акун сар ҳамин 9 август сар биём набудааст ду гов. фаҳмидам ки дуздида бирафтаги кормандони милисияро занг задам ва гови мана ёфта доданд. чорвои дуздидашуда дар молбозори ноҳияҳои ҷаббор расулов ва спитамен фурӯхта шуданд. ҳамчунин дар як ҳолат чорвопарвари маҳаллӣ берӯзи бозор ва берун аз ҳудуди бозор говҳои дуздиро бо нархи нисбатан арзон харидорӣ кардааст. кечқурон диган соат 10 умрлада дар бевақтии шаб тахминан соатҳои 10 говҳоро меовард. ин говро 2200 сомонӣ гирифтам, дигарашро 4300. ҳар навбат аз ӯ мепурсидам ки оё дуздӣ нестанд. иброз медошт ки аз худаш аст. рустам абдурахмонов на танҳо дар дуздии 5 сар чорво гумонбар аст. милитсия дар доираи чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ боз даст доштани ӯро дар дуздии як адад телефони мобилӣ бо арзиши 1200 сомонӣ, як адад насоси обкашӣ бо арзиши 1500 сомонӣ ва 42 ғулабанд хошоки чорво ошкор намуд. ҳама дуздиҳо дар ҳудуди заминҳои саҳроӣ содир шуданд. зарари тахминӣ аз ҷониби ӯ ба аҳолӣ расонида шуда наздик ба 30 000 сомонӣ баробар аст. бо муайян кардани шахсияти рустам абдурахмонов ҳаракатҳои ба ҷомеа хавфноки ҷавони чапдасту каҷрафтор роҳи ӯро ба маҳбасхона тахту ҳамвор намуд. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. ҳамкории нозирони минтақавии милитсия бо аҳолӣ дар шаҳри конибодон барои кушодани ҷинояти дуздӣ натиҷа дод. 2 сокини ҷамоати деҳоти патари шаҳри конибодон дар ҳудуди ҷамоати деҳоти пулотон 2 сармоли калони шохдорро ба яғмо бурданд ки баъдан милитсия аз рӯи ахбороти оперативӣ шахсияти онҳоро муайян намуда зарарро барқарор намуд. робитаву ҳамкории нозирони минтақавии милитсия бо аҳолӣ дар шаҳри конибодон барои кушодани ҷинояти дуздӣ мусоидат намуд. шаҳрванд самиев мирзо абдулло нишонбоевич истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти пулотони шаҳри конибодон зарардидаи ҷинояти дуздӣ аст ки шахсони номаълум 2 сар моли калони шохдори ӯро дар ҳудуди заминҳои саҳроӣ тасарруф намуда қариб буд аз манбаи даромади оилавӣ маҳрум шавад. бинам ки гов нест, кофтков кардам исӯсира наёфтам. баъд ба кормандони милисия хабар додам, шаҳри конибодон хабар додам. бана раҳмат ба кормандони милисия дарди маро гӯш карда дар муддати кӯтоҳ 2 гӯсалаи маро ёфтам. ман мақсад доштам ки 2 гӯсала пичи калон шавад, ҳамна фурӯхта як зисти зиндагонимба ёрдам шавад. муроҷиати ҷабрдида ба нозирони минтақавии милитсия имкон дод ҷиноят боизи гарм ошкор ва дар рафти пайгириҳои милитсия 2 нафар гумонбари ҷиноят шаҳрвандон элчиев ғайраҷон низомҷонович соли таваллудаш 1994 ва ҷабборов рафиқ раҳимович соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти патари шаҳри конибодон дастгир шаванд. хонобод бурдим то хонободда мондагишва ин фортиркати гав зада худаш бозор ба дароварда 7000 ба фурӯхт аст.
ман ба 500 сом пул дод. феълан тафтишот як ҳолати дуздиро ба гумонбарон нисбат медиҳад, ки яку якбора 2 сар чорворо тасарруф карданд ва зарари расонда шуда наздик ба 7000 сомонӣ баробар мебошад. гумонбаршудаҳо шабона 2 сар говро аз замини саҳроӣ ба даст оварда то роҳи нақлиётгард пиёда оварда, баъдан тариқи овоздиҳӣ автомашинаи боркаши тамғаи хондаи портерро манъ намуда ба молбозори шаҳри Исфара дастрас ва ҳамон ҷо мефурӯшанд. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда гумонбарон дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. дар деҳот дуздии чорво аз ҷиноятҳои маъмулист. мақомоти милитсия беназорат гузоштани чорво дар ҳудуди заминҳои саҳроӣ ё боғу даштҳои дастрасу кушодро омили асосии мусоидаткунанда ба дуздӣ мегӯяд. риоя накардани қоидаҳои бехатарии ҳаракати роҳ аз ҷониби ронанда сабаб шуд, ки дар ҳудуди ҷамоати деҳоти ёрии шаҳри Панҷакент сабукравӣ таҳти идораи ӯ тамғаи Opel Vectra чапа шавад. дар натиҷаи ин ҳодисаи роҳнақлиётӣ як нафар ба ҳалокат расида, 4 нафари дигар ҷароҳати ҷисмонӣ мебардоранд. дар ин бахши барнома вобаста ба ҳодисаҳои роҳнақлиётӣ ва фаъолияти бозрасии давлатии автомобилӣ маълумот гиред. дар роҳҳои нақлиётгарди ҳудуди вилояти Суғд риоя накардани қоидаҳои бехатарии ҳаракат дар роҳ аз ҷониби ронандагон боз боиси рух додани садамаҳо бо оқибати марг, ҷароҳатбардории одамон ва осеби техникӣ гирифтани воситаҳои нақлиёт гашт. санаи 15 август тахминан соатҳои 10:00 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Vectra Чаққонов Самрат Рӯзимуродович соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти ёрии шаҳри Панҷакент ҳангоми ҳаракат дар роҳи нақлиётгарди деҳаи мазкур аз сабаби баланд намудани суръати ҳаракат аз меъёри муайян кардашуда аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба канори рости роҳ баромада чапа шудааст. дар натиҷа бародари ронанда мусофири ҳамин нақлиёт Ҳусейнбой Чаққонов соли таваллудаш 1998 аз ҷароҳати вазнини бардоштааш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида, боз 4 нафар мусофирони дигари нақлиёти мазкур, ки ҳама аъзои як оила мебошанд ва 2 нафари онҳо ноболиғ аст, бо ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ ба беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент дастрас карда шудаанд. ҳодисаи дигари роҳнақлиётӣ, ки аз ноӯҳдабароии ронанда сарчашма мегирад, дар шоҳрои Исфара Конибодом ба вуқӯъ пайваст. санаи 19 августи соли ҷорӣ тахминан соати 18:30 ронандаи воситаи нақлиёти боркаши тамғаи Mercedes Benz рақами қайди давлатиаш 5690 RK02 Раҳимбердиев Исломҷон Урунбоевич соли таваллудаш 1979 сокини ҷамоати Исфисори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми ҳаракат дар роҳи нақлиётгарди Исфара Конибодом дар ҳудуди деҳаи кӯчкаки ҷамоати Ҳамробоеви шаҳри Конибодом аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба бинои чойхонаи Баҳодур, ки дар шафати роҳ ҷойгир аст, бархӯрдааст. аз шиддати бархӯрд нақлиёти боркаш ба оҳанпора мубаддал гашт ва қисме аз бинои чойхона вайрон гардид. худи ронанда бошад дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. ин садамаҳои ҳалокатовар мисоли равшани оқибати риоя накардани талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ мебошанд, ки дар натиҷаи идораи воситаи нақлиёт бо суръати баланд рух доданд. бо назардошти вазъи ногувори садаманокӣ бо иштироки ноболиғон, таъмини ҳифзи ҳаёт ва саломатии кӯдакону наврасон ва пешгирӣ аз садамаҳо бо иштироки ноболиғон аз санаи 17 то 26 августи соли ҷорӣ бозрасии давлатии автомобилӣ амалиёти мақсадноки бачаҳо мегузаронад. дар ҷараёни амалиёт дигар қувваи воситаҳои хадамоти милитсия, намояндагони ташкилотҳои ҷамъиятӣ, маъриф, кумитаҳои маҳаллӣ ва воситаҳои ахбори умум ҷалб карда мешаванд. дар доираи чорабинии мақсаднок баҳри таъмини бехатарии ҳаракати хонандагон дар кӯчаву роҳҳо, махсусан дар назди муассисаҳои таълимие, ки дар ҳамшафати роҳҳои нақлиётгард воқеанд, барои пешвоз гирифтан ва гусел намудани хонандагон, навбатдории омӯзгорону хонандагони синфҳои болоӣ аз ҳисоби гурӯҳҳои нозирони навраси ҳаракат ташкил карда шудааст, ки онҳо ҳамроҳи кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дар назди муассисаҳои таълимӣ хизматбарӣ менамоянд. инчунин гурӯҳҳои тарғиботӣ таъсис дода шудааст, ки бо ташкили вохӯрӣ ва дарси кушод баҳри паст гардонидани сатҳи садаманокӣ бо иштироки кӯдакону наврасон ва баланд бардоштани савияи дониши онҳо қоидаҳои ҳаракат дар роҳро ба хонандагон меомӯзонанд. талаботи дигари амалиёти бачаҳо барои ба эътидоловарии интизоми ронандагон нигаронда шудааст. ронандагонро зарур аст ҳангоми гузаштан аз назди муассисаҳои таълимӣ ва то мактабӣ суръати ҳаракати воситаи нақлиётро бениҳоят паст намуда, шароит фароҳам оранд, ки кӯдакону наврасон бемамоният роҳро гузаранд.
давоми 7 моҳи сипаригаштаи соли равон дар роҳҳои нақлиётгарди вилояти суғд 36 садамаҳои роҳу нақлиётӣ бо иштироки ноболиғон ба қайд гирифта шудааст, ки бар асари он 13 нафар ба ҳалокат расида, 27 тани дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. теъдоди садамаҳо нисбат ба ҳамин давраи соли 2019 9 адад, сафи ҳалокшудагон ва ҷароҳатбардоштагон бошад 6 нафарӣ зиёд гардидааст. хабар медиҳад бозрасии давлатии автомобилӣ. мавзӯи дигар, бо мақсади ҳидояти ҷавонон ба амалу рафтори созанда вохӯрии сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд, генерал-майёри милитсия Абдулло Навҷувонов бо доираи васеъи ҷавонони фаъол аз шаҳру ноҳияҳои вилоят баргузор гашт. роҳбари аввали милитсияи вилоят бо ҷавонон суҳбати озоди тарбиявӣ намуда, донишомӯзӣ ва тарзи ҳаёти солимро ба онҳо тавсия намуд. ҳафтаи равон дар толори раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти суғд вохӯрии сардори раёсат генерал-майёри милитсия Абдулло Навҷувонов бо доираи васеъи ҷавонони фаъоли шаҳру ноҳияҳои вилоят аъзоёни гурӯҳи авангард доир гашт. сардори раёсат ҷавононро, ки аксари онҳо донишҷӯ ва муҳассилини синфҳои болоии муассисаҳои таълимӣ мебошанд, бо фарорасии рӯзи дониш таҳният гуфта, бо онҳо суҳбати озод намуд. мавзӯи меҳварии мулоқотро худшиносиву худогоҳӣ, пос доштани муқаддасоти миллӣ, ҳифзу ҳимояи дастовардҳои истиқлолият дар бар гирифта, ҳамзамон оид ба паҳлӯҳои гуногуни ҳаёти ҷавонон андешаронӣ сурат гирифт. Абдулло Навҷувонов бо мисолҳои воқеӣ аз таърихи ниёгон ба ҷавонон қисса намуда, онҳоро ба дӯстдории ватан, ҳифзи истиқлолият ва саҳм гузоштан дар пешрафти Тоҷикистон даъват кард. таъкид рафт, ки бо дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои камолоти маънавӣ ва ташаккули ҳамаҷонибаи ҷавонон дар саросари мамлакат шароитҳои созгор фароҳам карда шудааст. ҷавонон имкон доранд бо истифода аз фазои солими таълиму тарбия дониши худро сайқал дода, ҳамчун мутахассис ба камол расанд ва ба нафъи давлату миллат хизмат намоянд. дар идома аъзоёни гурӯҳи авангард ба сухан баромада, ҳамроҳии худро барои ҳамкорӣ бо милитсия ва тарғиби тарзи ҳаёти солим иброз доштанд. ҳифзи дастовардҳои миллӣ ва пуштибонӣ аз манфиатҳои Тоҷикистон барои ҳар ҷавони ин сарзамин ҳамчун ҳимояи номус муқаддас аст, иброз доштанд ҷавонон. зимни чорабинӣ барои ҳамкории судманд бо милитсия, сардори раёсат миннатдории роҳбарияти вазорати корҳои дохилиро ба ҷавонони гурӯҳи авангард расонида, 100 нафарро бо тӯҳфа аз номи вазири корҳои дохилӣ ва сипоснома сарфароз намуд. ҳамчунин ба ҷавонони гурӯҳи авангард як адад таҷҳизоти мукаммали компютерӣ тақдим гардид, ки ҷавонон онро зимни иҷрои вазифаҳои ҷамъиятӣ истифода хоҳанд кард. дар бахши навбатӣ барнома аксион нафаронеро ҷой медиҳем, ки бо сабабҳои номаълум бедарак шуданд ва дар баробари пайвандон милитсия онҳоро ҷустуҷӯ дорад. шаҳрванд Ботурова Маҳина Баҳодуровна соли таваллудаш 2000 зода ва истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Палдораки ноҳияи Мастчоҳ 19 августи соли равон аз хона баромада ба самти номаълум рафта бедарак шудааст. бедарак шуда гирифтори бемории рӯҳӣ буда, дурустии амалу рафтори худро дарк карда наметавонад. агар оиди макони будубоши бедарак шуда маълумот дошта бошед, метавонед ба телефони боварии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд 62222 занг занед ё ба мақомоти милитсияи маҳалли истиқомат хабар диҳед. ин буд муҳтавои барномаи имрӯза. дар интиҳо ба якояки шумо ҳаёти осоишта ва муҳити ори аз кирдорҳои зидди ҳуқуқиро таманно намуда, хоҳони онем, ки бо амалу рафтори шоиста дар доираи қонун зиндагии худро созмон диҳед. бо милитсия ҳамкорӣ намуданро фаромӯш насозед. натиҷаи чунин ҳамкорӣ барои пешгирии ҷинояткорӣ мусоидат хоҳад кард. то дидори навбати хайр.